алло. лабаевича. салом писарам. саломатият хуб аст? хубам. чӣ авонкор шудааст? туро пазмон шудам писарам. хостам овозатро шунавам. модар, наход барои овози маро шунидан дар ҳамин нисфи шаб занг зад. нороҳат кардам писарам. нороҳат кардӣ? 22 сол қабл ту маро нороҳат карда будӣ. хостам туро бо зодрӯзат табрик намоям. зодрӯзат муборак писарам. осуда бихоб. дигар нороҳатат намекунам. осуда бихоб писарам. осуда бихоб. осуда бихоб. اگر خواهید به مقام برسید احترام مادر